Ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Осиёи Марказӣ аз ҷиҳати гуногунии биологӣ мавқеи хосро ишғол менамояд. Зиёда аз 70% экосистемаи кӯҳии табиии муҳити зист ва гуногунии биологӣ аз кишвари мо манша мегирад. Олимони набототшинос дар кишвар беш аз 23 ҳазор намуди набототу ҳайвонотро муайян намуданд, ки захираи бои генетикии мамлакат ба шумор рафта, асоси ба даст овардани маҳсулоти ғизоӣ, истеъмолӣ ва табобатӣ мебошад. Ин навбат дар барнома оиди гуногунии биологии олами набототи стансияи таҷрибавии Кондара суҳбат хоҳем дошт. Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷиҳати гуногунии биологӣ дар байни мамлакатҳои Осиёи Марказӣ дар ҷои аввал меистад. Гарчанде ки масоҳати мо нисбати дигар масоҳати ҷумҳуриҳои Осиёи Марказӣ камтар аст, лекин хушбахтона дар ҷумҳурии мо аз рӯи маълумотҳои солҳои охир 4513 намуди растании дараҷаи олӣ месабзад, ки аз ин қариб 800 намудаш эндемики Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд, яъне фақат дар Ҷумҳурии Тоҷикистон сабзишу инкишоф доранд. Ин мавзеъ пойгоҳи набототии кӯҳии Варзоб, базаи доимии таҷрибавӣ барои гузаронидани корҳои тадқиқоти гуногунсамти Институти ботаника, физиология ва генетикаи растании Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон аст. Мавриди зикр аст, ки мавзеи мазкур аз нигоҳи гуногунии биологӣ ниҳоят бою рангин буда, дар Осиёи Миёна беназир арзёбӣ мегардад. Оғози корҳои тадқиқотӣ ва илмӣ дар ин мавзеъ аз миёнаҳои солҳои 30-уми замони Шӯравӣ бо ташаббуси олимони рус ва баъдан олимони тоҷик шурӯъ гардидааст. Дараи Кондара яке аз ҷойҳои аҷоибтарини Тоҷикистон мебошад. Ин кӯҳсор аст ва ин дара аз соли 1932 сар карда ба омӯзиши дара сар карданд. Соли 1932 аввалин маротиба ба ин ҷо Запригаевҳо омаданд, зану шавҳар, ва ба омӯзиши дарахтони тамоми дарахтони ҳамин ҷо, дарахтони мевадиҳанда оғоз шуд. Дар тӯли чандин сол то аз соли 1933 маҳз дар ҳамин ҷо як стансияи таҷрибавӣ сохта шуд аз тарафи Академияи улуми СССР ва дар аввалин мудири инҷо Запригаев дониста шуд, яъне қабул карда шуд. Аз оне ки гуногунии биологӣ дар ҷомеаи ҷаҳонӣ дар кураи замин сол аз сол кам шуда истодааст, бинобар ҳамин соли 1997 Созмони Милали Муттаҳид Конвенсияи байналмилалии нигоҳдории гуногунии биологиро қабул кард, ки дар ин конвенсия яке аз аввалинҳо шуда Ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуд. Дар асоси корҳои чандинсолаашон худи Запригаев, баъдтар Вера Ивановна Запригаева монографияҳои калонеро бароварданд, ки яке аз онҳо китоби «Дикорастущие плодовые Таджикистана», яъне растаниҳои ёбоии дарахтии Тоҷикистон, «Растительные ресурсы Памиралая». Ин китобҳоро яъне аз чоп бароварданд. Дар базаи таҷрибавии Кондара мутахассисону корбарони Институти ботаника, физиология ва генетикаи растании Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон мавсими тобистон таҷрибаҳои саҳроӣ мегузаронанд. Тибқи санҷишҳо дар ҳудуди мавзеъ беш аз 700 намуд растаниҳои гуногуни шифоиву ғизоӣ нашъунамо мекунад. Мақсади асосии кор ва ташкил кардани чунин мавзеъ, яъне стансия, он буд, ки тамоми растаниҳоро омӯзанд ва мутаассифона аз солҳои 90-ум сар карда корҳои илмӣ дар ин ҷо камтар ба назар расид ва Институти ботаника, физиология ва генетика ба хулосае омаданд, ки аз нав боз ҳамин гуногунии биологии растаниҳои дарахтӣ ва ғизоии Кондараро аз нав як бор дигар омӯзем, чунки дар ин муддат чандин растаниҳо аз байн рафтан мумкин, чандин растаниҳо аллакай инҷо ба ёфт намешавад ва аз ҳисоби таъсироти антропогенӣ, таъсири гармшавии иқлим баъзе растаниҳо яъне нест шуда истодаанд. Кондара агар музеи табиат гӯем, музеи табиати Тоҷикистон мо халос намекунем. Ҳоло аз музеи табиати худи Кондара дидан мекунем, аз музеи Кондара дидан мекунем. Ман ба монанди ҳамин дараи Кондара албатта муқоиса аст. Аксарият гӯшаҳои Тоҷикистона ба ҳамчун ки аз оне ки растанишинос ҳастам гаштагӣ ҳастам, лекин ин дара барим ба оне ки дара дараи марказ ба пойтахт ба наздик. Кадом сайёҳи хориҷие ки мебиёяд аз ин дида мекунад. Дар минтақаи Помир ё ин ки дар дараи Ромит ҳам ҳаст, лекин дар он ҷо нисбати ин дара худаш мамнунгоҳ шудагӣ. Ин ҷо мамнунгоҳи табиӣ аст. Мамнунгоҳи табиӣ аст ки даромад фақат аз як ҷо, фақат даромад аз як ҷо. Дигар мавзеъҳои аз ин хуштараш кам аст. Агар бошадам ки ба монанде, лекин аз оне ки дар он ҷо ин хел ба тариқи даромадаш аз чор тараф ҳаст, чорвочаронӣ ҳаст, алафдаравӣ ҳаст, фаъолияти хоҷагидории инсон, шикор аст, дигар фаъолиятҳо ҳаст, хароб шуданд. Хароб шуд. Лекин ин ҷо то андозае ки мана мо дида истодем, ин ҷо аз оне ки даромадгоҳ як ҷо аст, худи табиат аз ду ҷо, ду пораи кӯя ба ҳам наздик кардааст, фақат як дарвозае ки як руди кӯҳӣ ҳаст. Бинобар ҳамин ин мавзеъро мавзее ки ҳатто як сайёҳӣ, як мавзеи сайёҳии экологии Тоҷикистон гуфта ба ояндаи ҳамина нигоҳдоришу, ояндаи ҳамина омӯзишашу, ояндаи ҳамин чӣ мегӯянд ҳифзашу, ояндаи он ки таъсири фаъолияти инсон кам расад, ҳамина зиёдтар кардан. Ба гуфти мутахассисони соҳа, акнун вақти он аст ки бори дигар тамоми растаниҳои минтақаи Кондара аз нав омӯхта ба ҳисоб гирифта шавад. Тибқи иттилои мутахассисони соҳа, айни ҳол лоиҳаи нави ҷиҳати омӯзишу тадқиқоти гуногунии биологии мавзеъ аз ҷониби ҳукумати кишвар роҳандозӣ гардидааст ки аллакай маблағгузории лоиҳа ба анҷом расида, корҳо аз ҷониби мутахассисони Институти ботаника, физиология ва генетикаи растанӣ Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон шурӯъ шудааст. Ва имсол мо як иқдом мегирифтем бо яъне ёрдами бевоситаи Академияи илмҳои Тоҷикистон, бо ёрдами бевоситаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаеро мавриди татбиқ қарор додем ки оиди омӯзиши растаниҳои ғизоии мавзеи Кондара ном дорад ва вақти баррасӣ кардани, яъне пурра таҳлил кардани ин мавзӯъ мо метавонем ки аз нав як бори дигар инвентаризатсия мегӯянд, яъне ба қайдгирии тамоми растаниҳои ғизоии ин ҷоро яъне ба охир расонем ва дар ин навбат дар вақти дар рафти кор мо метавонем тухмии ин растаниҳоро ҷамъ кунем, қаламчаи онҳоро ҷамъ кунем ва дар ин ҷо ниҳолхонаро ташкил кунем ки ниҳолхона қитъаи таҷрибавӣ, қитъаи намоишӣ ки дар асоси дар он ҷо мо метавонем нишон додан ки кадом растаниҳо дар ин ҷо ҳастанд ва чунин яъне ният дорем ки миқдори ин растаниҳоро зиёд кунем ва он растаниҳое ки аллакай бисёр дарахтҳо пир шудагӣ ҳастанд ва мо ният дорем ки аз нав вайҳоро барқарор созем. Ин лоиҳа ҳамин сол аз тарафи академия, яъне аз фонди президентӣ пул аллакай ҷудо шуд. Мо корра сар кардем, аллакай 3 маротиба дар гирдуатрофи яъне дараи Кондара аз баландии 1050 то 2400 метр тухмии растаниҳои эфемерия ҷамъ кардем, яъне ғизоӣ ба монанди пиёз, ҳолмон, инҳоро ҷамъ кардем ва ният дорем ки тухмии растаниҳои дарахтиро ҷамъ мекунем ва дар тирамоҳ мо ин лоиҳаро яъне амалӣ мегардонем. Ба андешаи коршиносон, дар шароити кунунӣ метавон тухмиҳои растаниҳои шифоиро ҷамъоварӣ намуд ва онро кишт карда мавриди коркард қарор дод, вале мутаассифона ин кор на он қадар ба таври хуб ба назар мерасад. Бисёр вақт мо як чизро бояд ки фарқ кунем. Яъне мо мегӯем ки гуногунии биологии мо хеле бой ҳаст ва ба мо савол метиҳанд ки баъзе мавридҳо савол метиҳанд ки фақат мегӯяд ки дар Тоҷикистон растанӣ бисёр аст, дар Тоҷикистон ин бисёр аст. Кани вай растанӣ? Як чизро фаромӯш кардан дар кор нест. Гуногунии биологии Тоҷикистон нисбати дигар ҷумҳуриҳои Осиёи Миёна, яъне Ӯзбекистон, Туркманистон, Қирғизистон хеле зиёд аст. Боз агар як бор дигар қайдам шавад, зиёда аз 4500 растанӣ дорем. Вале ин онро гуфта наметавонад, ки захираи онҳо дар мо захира надорем. Мисол, баъзе растаниҳое вуҷуд доранд, ки онҳоро солҳои 40-ум, солҳои 39-ум дарёфт кардагиянд ва дар вақти кофтукови бисёр вайҳоро боз дар ҳамон кӯҳсори, мисол, баланд, дар ҷойҳои дастнорас мо ёфта метавонем. Вуҷуд доранд, вале мисол дар як ҷой ба миқдори хеле кам. Ва вазифаи мо аз чӣ иборат аст? Мо бояд барои оне ки растании шифоӣ гуфта, барои оне ки мо растании шифоиро рӯи кор биёрем, барои оне ки мо яъне фурӯшашро яъне ба роҳ монем, барои ин мо бояд пешакӣ вайро зиёд кунем. Дар шароити мисол кишта онро зиёд кунем ва он вақт мо метавонем, ки ҳамчун захира, вақте ки захираи он зиёд шуд, мо метавонем дар оянда онро ҳамчун дору истифода барем. Агар дар худи табиат ҳар сол мо онро ҷамъ карда истифода барем, аллакай нест мешавад. Аллакай бисёр растаниҳо, гули ҳолмон мисол ба ин дохил мешавад, гули чоқала, растании чоқала, ки онҳоро ба кишт кардан оғоз кардагиянд. Ва мо метавонем албатта ки бисёри ана ҳамин растаниҳоро кишт кунему, яъне хоҷагиҳоро пайдо кунем, ки вайҳо ба кишти ин растаниҳо сарукор дошта, барои тайёр кардани маводи доруворӣ ашёи хом тайёр кунанд. Мо ҳоло гуфтем, ки дар фақат як дараи Кондара 85 намуди растании худрӯи ғизоӣ месабзад. Лекин нигоҳ кунед, ки мо имрӯз амнияти озуқаворӣ, яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат таъмини амнияти озуқавории мамлакат мебошад. Дар тамоми Тоҷикистон мо муайян кардем, ки 416 намуди растании худрӯи ғизоӣ месабзад. Ҳоло мо муайян кардем, ки бештар аз 34 намуди растании худрӯи ғизоиро ҳамчун бо мақсади тиҷорат дар бозорҳои шаҳри Душанбе хариду фурӯш карда мешавад. Ҳамин растаниҳои худрӯи ғизоӣ аз худашон моддаҳои махсуси биологӣ мебароранд, ки онҳо қобилияти дезинфексия, яъне тоза кардани организми инсонро доранд. Яке аз хусусиятҳои хоси дигари мавзеи Кондара дар он аст, ки дар ин макон растаниҳое мерӯянд, ки на танҳо дар қаламрави Тоҷикистон ва Осиёи Миёна, балки дар ҷаҳон беназир ва нодир ҳастанд, мегӯянд коршиносони соҳа. Яке аз растаниҳои муҳимтарине, ки дар дунё фақат дар дараи Кондара Ғаҷнӣ дида мешавад, ин ферула евгений мебошад, ки бо забони маҳаллӣ инро каструф мегӯянд. Каструф растании муқимии дараи Кондари аст. Аз ин сабаб ин намуди растанӣ ба Китоби сурхи собиқ давлати Шӯравӣ, Китоби сурхи байналхалқӣ ва Китоби сурхи Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил карда шудааст. Дар баробари нигаҳдории гуногунии биологӣ дар мавзеи Кондара, ҳамчунин ин минтақа беҳтарин мавзеи барои ҷалби сайёҳони хориҷӣ ва рушди соҳаи туризми экологӣ дар кишвар ба ҳисоб меравад ва тибқи иттилоъ ҳамасола сайёҳони зиёди хориҷӣ аз ин мавзеъ дидан мекунанд. Кормандону корбарони соҳа аз он изҳори нигаронӣ менамоянд, ки шаҳрвандон дидаву дониста растаниҳои ғизоӣ ва дорувориро худсарона, ғайриқонунӣ аз минтақаҳои кӯҳистони кишвар бо мақсади тиҷорат решакан карда, боиси ба нестӣ овардани намудҳои растаниҳо гардиданд. Пеш аз ҳама ман фикр мекунам, ки барои нигоҳ доштани гуногунии биологӣ маърифати экологии мардум баланд карда шавад, маърифатнокии экологии мардум баланд карда шавад. Мо аз маълумотҳои илмӣ тасдиқшуда медонем, ки 40 фоизи саломатии инсон ба муҳити зист вобастагӣ дорад, яъне ба гуногунии биологӣ вобастагӣ дорад. 50 фоизаш ба худ аст, танҳо 10 фоиз ба илми тиб. Аз ин ҷониб аз худи боғчаи бачагон сар карда то мактабҳои олӣ омӯзиши ҳаматарафаи илми экология васеъ карда шавад. Агар мо хоҳем, ки Гуногунии биологии мо дар сатҳи ҷаҳонӣ нигоҳ дошта шавад, олами набототу ҳайвонотамон побарҷо бошад. Тоҷикистон нигоҳ кунед, ки чӣ хеле ки Пешвои муаззами миллат соли 2018-ро соли сайёҳӣ пешниҳод кардан гузашт. Мана аз соли 2019 то 2021 соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон шудааст. Мана худатон аз наворҳо дида истодаед, ки нигоҳ кунед, ки як табиати чӣ хел зебо аст. Мо ба ин хотир танҳо бояд маърифати экологии аҳолиро баланд бардорем, маърифати экологии аҳолиро баланд бардорем, адабиётҳои илмии оммавӣ нисбати ба маълумоти мардум расонидани гуногунии биологиро зиёдтар кунем. Инчунин дар мавзеи Кондара осорхонаи ботаникии Кондара вуҷуд дорад. Дар осорхона намунаи дарахтону бутта ва растаниҳо гирдоварӣ шудаанд. Ҳамчунин дар як гӯшае аз утоқи осорхонаи ботаникӣ аксу расмҳои олимону коршиносони русу тоҷик ва аввалин тадқиқотчиёни мавзеи Кондара барои тамошо гузошта шудааст. Аз нигоҳи коршиносон, солимии инсон аз гуногунии биологӣ, хусусан олами наботот, хеле вобастагии зич дорад. Аз ин рӯ нигаҳдошти гуногунии олами набототу ҳайвоноти кишвар вазифаи ҳар як шаҳрванд ба ҳисоб меравад. Бемуҳлат дараф кардан, чорвочаронии бенизом, аз меъёр ҳезум тайёркунӣ ва дигар амалиётҳои нодурусти инсон ба он оварда расонд, ки алҳол аз 4511 намуд растании Тоҷикистон 267 намудаш ба дараҷаи нестӣ расидааст. Баъзе ин намудҳо ҳастанд, ки солҳои охир мутахассисон ҳаминҳоро пайдо накарданд. Растаниҳои мо мисол ҳаминҳо ҳамаш моддаҳое доранд, ки ба муқобили ҳамин касалиҳои сироятӣ ҳастанд, қобилияти куштани касалиҳои сироятиро доранд, ҳамин микробҳоро доранд. Аз ҷумла ҳамин растание, ки ман гуфтем, ки ҳозир ки ферулаҳо, авлоди феруло, ров, рошак, каструф, камоли тоҷикон, ҳамчунин сиёҳдона, чеснок, пиёзҳои кӯҳӣ ба монанди сиёҳ алаф, пиёзи анзур, инҳо ҳамаашо қобилияти аз байн бурдани касалиҳои сироятӣ, қобилияти нест кардани ҳамин вирусҳоро доранд. Аз ин ҷониб ман боварӣ дорам, ки дар оянда бояд ки мо омӯзишу истифодабарии растаниҳои худрӯи ғизоӣ, давоии Тоҷикистон бо тақвият бахшем ва доруҳои заруриро мо бояд ки аз инҳо гирем. Дар маҷмӯъ метавон гуфт, ки Тоҷикистони мо чун кишвари сарсабзу обшор дар устувории биологии тамоми ҷаҳон нақши муҳимро иҷро мекунад.